ҳами суруд барои модарои азиз зинда бошед. ҳеҷ гул надорад бӯй чӯ бӯи модар, ҳеҷ моҳ надорад рӯй чӯ рӯи модар. омаданию ба сӯи мо ҷое нест, ай рӯзе меравем ҳама ба сӯи модар. ёдоварам о чахами абрӯте, о дар ҳавли ба ноз гаштанакой хушрӯта. ҳарчанд нигоҳ кардам надидам рӯте, о шамолой фархорҷон биёра бӯта. ҳарчанд нигоҳ кардам надидам рӯте, иҷаш барои та сафарҷон. о шамолой савеҷон биёра бӯте, ай очаи лахти ҷигарам, афсӯс ки нести дабарам. кош дарои зидарам бо матра оча бугум. зинда бошед.